ҷавонон қувваи бузург ва ояндаи давлату миллатанд. татбиқи босамари сиёсати давлатии ҷавонон аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолӣ дар меҳвари фаъолияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. соли ҷавонон эълон гардидани соли 2017 агар аз як ҷиҳат ҷалби ҷомеа ба ҳалли мушкилоти ҷавонон бошад, аз ҷониби дигар бо мақсади боло бурдани мавқеи онҳо дар ҷомеаи шаҳрвандист. воқеан ҷавонони муваффақу болаёқат ба давлату миллати худ содиқона хизмат карданро рисолати асосии шаҳрвандии худ мешуморанд. муҳимтарин марҳилаи умри инсон давраи ҷавонӣ аст. маҳз дар ҳамин марҳила шахсияти инсон ташаккул ёфта, ақлу зеҳни инсон равшану солим мегардад. ҳамаи ин ғайрату истеъдод ва завқу хоҳиши созандагиро дар кору рӯзгори шоири ҷавон Бузургмеҳри Баҳодур мушоҳида кардан мумкин аст. фасли ҷавонӣ саршор аз орзуҳои нек, орзуҳои наҷиб аст. дар ин фасл, агар фасли баҳор гӯем ҷавониро, дар ин фасли аз худ растанҳо аст, худро ифшо кардан, худро кашф кардан аст. ҳатто метавонад инсон дар худ як мани дигареро бисозад ки барои ҷомеа манфиатбахш бошад. на он як манманӣ, на он як мане ки он танҳо аз эгоистӣ, аз худписандӣ иборат бошад, на, балки худро бисозад, дар худаш як худи дигар, мани дигареро дарёбад ки он барои ҷомеа, барои пешбурди ҷомеа, барои дигаргун кардани тафаккури аҳли ҷомеа хизмате карда бошад. махсусан аҳли қалам, махсусан рӯзноманигорон, адибон ки махсусан дар вохӯриҳое ки бозиёён мегузаронанд, президент кишвар таъкид мекунанд ки андешаи сухани ё як матлаб, мақолаи як шеъри адиб, рӯшанфикр бояд ҳамихел дар рӯи варақ монда наравад, балки барои дигаргун сохтани тафаккури ҷомеа, барои ба роҳи нек ҳидоят кардан, барои тарғиби беҳтарин арзишҳое ки мо то имрӯз ниёгони мо то ба имрӯз мерос оварданду мо имрӯз меросбари онҳо ҳастем, барои тарғиби онҳо низ хизмат карда бошад. Бузургмеҳри Баҳодур ҷавони ҷӯяндаву эҷодкор аст. ӯ аллакай нахустин китоби худро бо номи ҳамболи турнаҳо ки саршор аз меҳру муҳаббат аст, аз чоп баровард. ҳамчунин ӯ бо донишу малакаи хуби рӯзноманигорӣ имрӯз дар паҳлӯи кормандони рӯзномаи ҷумҳурият кору фаъолияташро идома медиҳад. бузургмеҳри Баҳодур бо чакидаҳои пурмазмуни худ дар байни дӯстон ва ҳамқаламон обрӯву эҳтироми хоса пайдо карда, тамоми саъю кӯшишҳояш аз ҷониби роҳбарият қадр карда мешавад. бузургмеҳр бо диди хос, назари ҳассоси худ, назари шоиранаи худ фарқ мекунад. аз ин ҷост ки дар матолиби бузургмеҳр масоили вобаста ба иҷтимоиёт ва маънавиёти ҷомеаи мо хеле бартарӣ дорад. чун шоир аст, ба тамоми масоили зиндагӣ хеле ҳассос назар меафканад ва ӯ миёни ҷомеа он воқеаҳоро интихоб менамояд ки пеш аз ҳама ба маънавиёти ҷомеаи мо дахл доранд ва дар ин гуна матолибаш низ нигоҳи шоиронааш, нигоҳи некбинонааш боло задан дорад, рӯ задан дорад ва вобаста ба ин забонаш, салосати баёнаш, вожаҳои истифода мебурдагиаш хеле сара аст, хеле дилчасп аст. шеър ҳам қурбониҳо мехоҳад, шабҳои бехобӣ мехоҳад. махсусан шеърҳо дар васфи модар, албатта унҷо васфи модар бештар аст. шеъре оғоз меёбад бо номи суруди фирдавсӣ ки мо ин шеърро хушбахтона дар вохӯри бозиёён ки моҳи 20 марти соли ҷорӣ бо роҳбарии сарвари давлат гузашт. ин шеърро унҷо хондем. аз ҷумла унҷо ҳамин мисраҳо ҳастанд ки ватан гӯям забонам оташин аст, забонам дар даҳонам оташин аст, агар як лаҳзаи меҳан нагӯям, худои меҳрубонам оташин аст, на танҳо хоби ман бедории ман, намози ҳар замонам оташин аст, на танҳо хандаи ман шодии ман, ҳама дарду ғамонам оташин аст. бо дастгирӣ ва имкониятҳои фароҳмовардашуда ин донишвари ҷавон соҳиби чандин ифтихорномаҳо ва мукофотҳо гардидааст. ҷавонӣ давраи бебозгашт аст. тамоми орзую ҳавас ва амалӣ гардидани нақшаву нияти созандаи ҳар як инсон дар ин давраи басо рангину ширин маъво мегирад.
ҳар кас агар бо кору бори худро пеш барад, аз ҳамун доираи фаъолияти худ берун наравад, ҳамун ҳаддиақал ҳамун касбу кори худро ҳаддиақал ҳамун пешае ки ӯ интихоб кардааст ҳамунро агар дуруст пешбарӣ кунад, муваффақ шавад дар ҳамун соҳа, ҳамин аллакай барои пешбурди ҷомеа, барои ҳамчун як чанд риштае мешавад ки ҷомеаро таҳрик медиҳад ба пеш. аксарияти аҳолии Тоҷикистонро ҷавонон ташкил медиҳанд ки онҳо давомдиҳандаи кору фаъолияти насли калонсол, нерӯи созанда ва иқтидори воқеии пешрафти ҷомеа, ояндаи миллат ва давлат мебошанд. беҳуда нест ки бисёр аз ҷавонӣ сухан мекунем, чун соли 2017 соли ҷавонон аст. дар Тоҷикистон дар паёми имсолии худ сарвари давлат соли 2017-ро соли ҷавонон эълон карданд. ҷавонӣ воқеан ҳам як фасли шукуфтан, фасли медонед аҷиб фасле аст ки дар онҷо инсон дар худ намеғунҷад. ҷавонӣ номаи сабзи дигар дорад, саломи ишқу пайғоми саҳар дорад, ба дилбандӣ рубоиҳои хайём аст, ба мисли панди мавлоно асар дорад, ҷавонӣ ҳам асар дорад. ҷавонон чун нерӯи пешбарандаи ҷомеа дар ҳамаи соҳа пешсаф ва намунаи ибратанд. муваффақият дар зиндагӣ ба касе ноил шуда метавонад ки софдилона кореро ба анҷом расонад. соли 2017 дар ҳаёти сокинони ҷумҳурӣ аз ҷумла ҷавонон соли таърихист. ҷавонон чун нерӯи пешбарандаи ҷомеа дар ҳама соҳа пешсаф ва намунаи ибратанд. ҷавонӣ давлати ноёб аст, ба қадри ин лаҳзаҳои умр бояд расид, худро дар ҳамин сину сол бояд дарк кард, барои созандагии кишвар тамоми нерӯи қувваи худро бояд сарф кард. ободии кишвар ва ояндаи неки он ба ҷавонони ҷасуру дилогоҳ вобаста аст.